салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дар осорхонаи Ҳолланд ҳамакнун аз шумори машҳуртарин голҳо низ зам карда шуд ва дар ин баробар ба танҳоӣ аз як бошгоҳи бузурги дигари Премер-лига голи зиёд зад. Манчестер Сити дастаи Саутгемптонро танбеҳ дод ва Ҳолланд бо иҷрои дубл аз дурахши навбатиаш дарак дод. голи дуюми ӯ дар зебоӣ баҳо надорад. баъди ӯ мо ҳатто акробатикаро дӯст медорем. Ҷек Грилиш тӯбро аз канори майдон ҳаво дод ва Ҳолланд бо ҷусаи баланд пушнокӣ париду тӯбро вориди дарвозаи ҳарифаш сохт. баъди ин гол Гвардиола ӯро дарҳол иваз намуд то ягон балоеро бар сари футбол наорад. ба ҷои ӯ истеъдоди дигар Хулиан Алварес ба майдон омад ва бо иҷрои як пеналти шумораи голҳои Ситиро 4 бар муқобили 1 сохт. норвегӣ 4 бозӣ шуд пайҳам ба задани гол даст меёбад ва дар ин 4 бозӣ аракай 11 гол зад ки ин голҳо ба дарвозаи дастаҳои Кристал Пэлас, пентатрик ба дарвозаи Лейпциг, хетрик муқобили Бёрли ва дубл ба дарвозаи Саутгемптон равон карда шуда буд. Ҳолланд то ин ҷониб дар 38 бозии иштирок кардааш бо пираҳани Сити дар ин мавсим аллакай ба задани 44 гол мушарраф шуд ва чунин нишондодро баландтарин сатҳи футболбозони таърих такрор карданд. ҳамчунин бояд ёдовар шавем ки ӯ 44 голро дар тамоми мусобиқаҳои иштирок кардааш задааст ва дар Премер-лигаи Англия бошад ӯ бо дубли охиринаш 30-умин голи худро ба ҳадаф расонид. барои расидан ба 30 гол Эрлинг дар 27 бозиҳои Премер-лигаи Англия иштирок намуд ва барои шикастани рекорди мутлақ ба ӯ ҳамагӣ 4 голи дигар намерасад. рекорди асосии мусобиқа ба Энди Коул, собиқ футболбози дастаи Ньюкасл ва Алан Ширер, он вақт футболбози дастаи Блэкберн тааллуқ дорад ки онҳо дар мавсими 1993, 1994 ва 1994-95 дар Премер-лигаи Англия 34 голӣ зада буданд. онҳо 34 голӣ ҳамон вақте заданд ки дар ҷадвали Премер-лигаи Англия 42 даста бо ҳам мубориза мебурданд ва баъди гузариш ба ҷадвали 38 дастаӣ рекорди чемпионат ба Муҳаммад Салоҳ тааллуқ дорад ки мисри мавсими 2017-2018 ба задани 32 гол даст ёфта буд. ҳоло барои Сити дар ин мусобиқа таи 9 бозии дигар боқӣ мондааст ва Эрлинг бо ин сурат гуфта метавонем ки шонси 100% дорад то рекорди наву кӯҳнаро пора кунад. далели аҷиби дигар ин аст ки Эрлинг Ҳолланд бо 30 гол ҳоло пешсафи рӯйхати нишонзанҳо чӣ ки ҳатто аз баъзе бошгоҳҳои бузурги англисиву аврупоӣ голи зиёд задааст. масалан Челси 29 гол дорад, Ҳолланд 30 гол. ё ҳамин таври дигар Валенсия ки ин даста низ 29 гол задааст. ман намедонам барои чӣ, вале агар Ҳолланд ҳар бозӣ ки септатрик кунад дӯст доштанаш хеле мушкил аст. охир футболбозон як вақт финт мекарданд, ҳилаву найрангу сад нағмаву усули дигар доштанд. ин бузургҷусаи худо дар байни майдон ту ба пояш ки расид гол мезанад. ӯро на афтонида мешавад, на гузашта. ҳар ҳафта дарвозабонҳо бояд як саргузаште гузоранд. ин навбат як дарвозабони дигараш нуқтаи пеналтизаниро хиёли тӯб кард ва зарба зад ки кайҳо тӯби асосӣ дар дохили дарвозааш буд. дарвозабони дастаи Хаммарбюи Шветсия Оливер Довин дар бозӣ муқобили Хекен аллакай дар дақиқаи 5-уми бозӣ сару калобаашро гум карда буд. ҳамдастҳояш ба ӯ паси оддӣ доданд ва ӯ фикр кард ки тӯб руман кардааст. баъдан чӣ рух дод? ҳамагон диданд. фикр мекунам оянда ба ӯ мушкил мешавад ин ҳодисаро ба мардум фаҳмонида тавонистанд. Оливер тӯбро аз худ қафо ман кард ва зарбаро дар ҷои холии нуқтаи 11 метра зад. ҳамагон аллакай тасаввур карданд ки ҳамин чиз рӯй медиҳад. дигар имкони фарёд зада фаҳмонидан набуд ки тӯб аллакай аз ӯ гузаштааст. фақат мухлисон интизори он буданд ки оё ӯ метавонад мушкилиро рафъ намояд. албатта ки не. гурӯҳҳои тайёрхӯри ҳариф ҳамла карданд ва аз иштибоҳи Оливер Довини бечора футболбози ҳариф бо исми Трауре истифода бурду тӯбро вориди дарвозаи холӣ намуд. ҳамин тавр бо ин гол дарвозаи бахти Трауре боз шуд ва то охири бозӣ хетрик анҷом дод. ин манзараро дида дарвозабони Вест Хэм ба ёдам омад ки як вақт калаи ҳамдастаи худро тӯб гуфта қабида буд. 10 сония хушбахтии Юрген Клоп барои голи аз пеналти задаи Салоҳ хурсандиву шодӣ кард ва вақте баргашт фаҳмид ки Муҳаммад Салоҳ пеналтиро зада натавонист, ба қавле 360 дараҷа
топ хурд. Ҳамаш аз бархурди Роб Холдинг ва Диого Жота оғоз гардид ки довари майдон барои мерсисайдиҳо пеналти таъин кард. ҳисоб он вақт 2-1 ба фоидаи Ливерпул буд ва барои ҳисобро баробар кардан Муҳаммад Салоҳ наздики тӯб омад. мисрӣ мехост тӯбро ба кунҷи чапи дарвозаи ҳариф равон кунад, аммо ба бахти шӯрашон тӯб аз сутуни дарвоза берун рафт. Юрген Клоп аз рӯи як одат рӯи худро аз майдон гардонид ва зарбаи пеналтиро тамошо накард. вақти зарба задан шодикунон ба қафо баргашт ва фикр кард ки Салоҳ гол задааст, аммо дид ки дар таблои майдон ҳисоб иваз нашудааст ва Салоҳ сари худро хорида ба бозӣ бармегардад. ин манзараро дида чеҳраи хушбахтии Юрген Клоп 360 дараҷа иваз гардид. дар ҳамин 10 сония дар чеҳраи Клоп хушбахттарин ва бадтарин эҳсосоти зиндагиро дидан мумкин буд. ин яке аз бозиҳои муҳим ва хеле мушкил барои Арсенал буд ки дар роҳи чемпионӣ қадам мегузорад. феълан фосилаи имтиёзҳо аз дастаи Манчестер Сити ҳамагӣ 5 хол фарқият дорад ки ин метавонад интригаи мусобиқаро боз пуршидат намояд. ҳатто футболдонон тақвимро дида ҳадс мезананд ки шояд Манчестер Сити дар охир чемпион эътироф гардад. Ливерпул бошад кай парво дорад ки дар боло чӣ гап аст. мавқеи 8-уми ҷадвал ҷои гарм аст. ҷои гармро хунук кардан чӣ лозим? Реал Мадрид дар пеши чашмони ҳазорҳо мухлисаш дар хонаи худ аз дастаи Вильяреал ки ба баъди онро сармураббии пешинаи Барселона Кике Сетьян мураббигӣ мекунад бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. баъди Барселонаро шикаст додану аз Вильяреал шикаст хӯрдан маънои онро дорад ки Коноро мезаниву аз Хасбик шикаст мехӯрӣ. хулас дастаи Барсаро майда чемпиони имсолаи Испания эълон кардан гиред. фосилаи имтиёзҳои байни Барса ва Реал ба 12 расид ва каталониё бар замми ин як бозии захиравии дигар доранд. хулас агар ки Анчелотиро як қошаш не ҳар дуи қошаш ки Параду Бензема ҳар бозӣ 10 голӣ зонад, ҳамоно шонсашон хеле кам аст. дар ин бозӣ ғайри шикасти ҳангомавии Реал ҳамчунин як ба истилоҳ эпизоди дигаре буд ки ҳоло расонаҳои хабарӣ атрофаш чарх мезананд. нимоятгари дастаи шоҳона Федерико Валверде дақиқаҳо баъди бозӣ дар берун футболбози Вильяреал Алекс Баенаро мунтазир шудааст то ба рӯяш як муш зарбаи сахте занад. ҳамин тавр ҳам шудааст. ба иттилоъ Баена вақте ба ҳамдастҳояш ҷониби автобус мерафт, Валверде фарёд карда гуфтааст ки ҳамон гапҳоятро такрор кун. ҳамин тавр Валверде ба рӯи футболбози Вильяреал бо муш задааст. баъдан расонаҳои иттилоотӣ навиштанд ки дар вақти бозӣ Баена ба суроғаи ҳамсари Валверде ва фарзанди ҳоло тавлид нашудааш таҳқиру дашном равон кард ва ин боис шуд то Феде Баенаро чанд дақиқа дар берун интизор шавад то ҳисобро баробар созанд. ҳоло ба қавле ин мавзӯъ хеле омехта аст. Алекс Баена баъдан дар саҳифаи инстаграми худ навишт ки ин маълумоте ки ҳоло паҳн кардаанд сирф дурӯғу бофтааст. ман зан ва фарзанди касеро таҳқир накардам. аз ин рӯ Валверде ба мушти задааш ҷавоб медиҳад. ман ба суд аризаи шикоятӣ менависам. аммо ҳамсари Валверде навишт ки дар чунин вазъияти хеле бад ки духтурон гуфтанд кӯдаки ту шояд мурда таваллуд шавад таҳқиру дашном кардан аз рӯи мардӣ аст. хулас ҳоло оқибати ҷанҷоли ин футболбозон чӣ мешавад вақт нишон медиҳад. вале шикастхӯрии яке аз муддаиёни асосии Лигаи чемпионҳо аз дастаи Вильяреал дар ҳуш ёди мухлисонаш монд. шикастани рекорди Роналдо аз ҷониби асоситарин ҳарифаш воқеан барои Португалӣ дарднок хоҳад буд. чӣ хел аст вақте ҳамон ҳамсинфи душманат 5 мегираду ту 2. хулас голи задаи Месси ба дарвозаи Ницца на танҳо ғолибияти ПСЖ балки дастоварди таърихиеро барои Лионел ҳадя кард. гап сари он аст ки ин гол 702-юмин голи аргентинӣ ба дарвозаи дастаҳои аврупоӣ аст ва Криштиану чунин голҳо 701 то дорад. боз чизи дигар ин аст ки барои аз 700 гол зиёд задан Криштиану 949 бозӣ ва Лионел Месси 841 бозӣ паси сар кардааст. яъне қариб 100 бозӣ кам аз Криштиану. ҳоло ин тамом нашудааст. дар ин бозӣ Месси ҳамчунин ба Серхио Рамос як паси голӣ равон кард ки ин 1000-умин амали натиҷабахши Месси дар арсаи футболи бошгоҳӣ аст. яъне 298 паси голӣ ва 702 гол ки ҷамъоҷамъ 1000 амали натиҷабахш мешаванд. боз чунин далелҳоро дида фикр мекунӣ ки Месси аз Роналду зур аст охир. аз Мустафо Шамсиддинзода, Имрон Маърупов ва ҷовидон гуфтани обуначиҳои канал хоҳиш мекунем омада тӯҳфаҳои худро нисбати пешгӯии рақобати Перейра ва Адесаня аз мо бигиранд. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.